дуруд ба шумо бинандагони азиз. албатта дар раванди машғулиятҳо ва боз ҳам бештар барҳмондани омилҳои асосии рушди намудҳои гӯштин, мураббиён ҳам муваффақ шуданд ва варзишгарони беҳтарини мамлакат, ҷавононе ки дар арсаи байналмилалӣ ҳам шарафи гӯштини ҷудои мамлакатро маърифӣ карданд ва имрӯз ҳам яке аз онҳо маҳмадулло лоиқзодаанд ки меҳмони барномаи сулолаи паҳлавонианд. шуморо хайрамақдам мегӯем. ва соли 2018 воқеан ҳам як саҳифаҳои ҷолибро мо мушоҳида кардем ки наврасон ва бархе аз ҷавонони мо ҳам ба унвони қаҳрамони осиё ва ҳамчунин дарёфти ҷоизаҳои дуюму сеюму шараф гардиданд. ва маҳмадло мехостам ҳарчанд ки ин ҷо наворҳо дастраси мо нашуда, мо имкон дорем ки аввалан таъссуроти шуморо аз мусобиқоти осиё аз кишвари Ҳонг-Конг фаҳмем ва баъдан боз ҷараёни рақобатро дар чемпионати осиё ки дар Маккао баргузор шуд боз бо ҳам тамошо мекунем. аввалин ҳарифи ман ки аз кишвари Малайзия буд ки мо ӯро бо ипон ғолиб баромадем ва ҳарифи дуюмамон аз кишвари Кореяи Ҷанубӣ буд ки ба он ҳам ғолиб баромадем ва ҳарифи сеюми худ аз кишвари Тайпей Хитой ки бар он ҳам ғолиб омадем ва ба финал рохат гирифтем ва дар финал бо ҳарифе ки аз кишвари Монголия буд ба о бохтем дар финал. Сабаби бохт ё умуман нокомии марҳилаи ниҳоиро ба ҳар навъ иштироки шумо дар даври финалӣ ҳам як муваффақият буд миёни ҷавонон, аммо боз ҳамон сабаби яъне шикаст хӯрдан ё ҳамон мушкилиҳое ки дар марҳилаи ниҳоӣ мавҷуд буданд чиҳо буданд? Сабаби шикаст хӯрдани мо ки мо то рохати ниҳоиро мо бо тамоми заҳмату ҳавас баромадем ва дар финал мумкин ба назар нагирифтани ҳарифи худ буд. ин як қадами қавии шумо фикр мекунам бори аввал буд? Бале, бори аввал буд. ва баъдан ин раванд ин муборизаҳо боз ҳам дар чемпионати осиё дар кишвари Маккао ҷараён гирифт ва ҳоло мо ҳамон рақобати аввалине ки шумо бо намояндаи Покистон инҷо анҷом додед, манзури бинандагон намуда истодем ва таъссуроти шумо аз ин дидори аввал? Дар дидори аввал мо дар шаҳри Маккао ки бо ҳариф худ аз Покистон буд, хело ҳарифи боқувват буд. Дар он ҷо мо ғолиб баромадем. ҳарифи аввали мо ки аз кишвари Покистон буд, хело ҳарифи боқувват дар байни дигар ҳарифҳо буд ва хело мушкилин муборизаи мушкили ман ҳамин ҳарифи аввалам буд ки бениҳоят боқувват буд ва қариб дар ин ҷо мо боям қариб медодем ва дар лаҳзаҳои охир ки мо ӯро бо усули бедро мегӯянд ва сари севҷӣ дар гӯштини миллӣ уро мо ипон задем. Баъд даври аввал барои шумо чӣ танқисӣ дошт, чӣ мушкилӣ дошт то ҳамон истифодаи усули бедро? дар ин ҷо камтарак аввалин мо ки бисёр дар мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок накардем, чун аз сабаби таҷриба кам нарасидан аст, аз он сабаб ки камтарак варзишгарони мо масалан то полуфинала мебароянд, аз сабаби ки мусобиқаҳои байналмилалӣ бисёр иштирок намекунанд, аз ин сабаб аст. ва бархе ба он назаранд ки набудани намояндагони Тоҷикистон дар ҳайати доварон ба рафти мусобиқа таъсир мерасонад. Ба ин фикр розиед? Албатта ман дар ин фикр розӣ ҳастам. Ва ҳолате ки устод ҳаст, устод ба мисли як кӯҳ ҳаст дар пушти варзишгар. тавсияш метавонад як натиҷа. Тавсия метиҳад. Масалан ту дар дирн гӯштин гирифта истодаи намефаҳмӣ ки чӣ кор карда истода. Масалан гӯштин
ба то қиндӣ меғалтад ва устод ҳама инро дар берун мебинад ки чӣ кор кардан дар кор ки то ҳарифи худро ғолиб барорӣ. Дар он ҷо ҳамаи нозукии гӯштинро масалан устод мебинад дар берун. таваҷҷӯҳ мекунем аз коргардон, албатта боз хоҳиш мекунем ба нерӯсанҷии дуюм таваҷҷӯҳ кунанд. ким намояндаи Кореяи Ҷанубӣ ҳарифи даври дуюми шумо буд дар Макао. мутаассифона дар ин ҷо рақобати дуюмро мо натавонистем ки дастрас кунем ва андаке маълумот дар бораи нерӯсанҷии даври дуюм медодед. даври дуюмо аз кишвари Корея буд ҳарифи худ ва мо бо як вазари ман ғолиб будам ва дар ҳолате ки мо гӯштин гирифта истода будем, рефери судя истед гуфт. вақте истед гуфт, ман сар додам ки дар ин ҳолат ҳарифи ман брасо кард ва дар вақти манте ин усулро судя ҳисоб кард ва ипон дод. хело баҳс шуд ва аз сабабе ки ягон намоянда аз сабаби мо набуд, ғолибиятро ба кишвари Корея додан. мо ба рохати медали биринҷӣ ва дар он ҷо боз ҳарифи мо аз кишвари Корея буд ва дар ин мусобиқаам онҳо мехостанд ки мо шикаст хӯрем ва дар ҳолате ки ман ҳамла дорам, дар он ҳолат ба ҷои ӯро огоҳӣ диҳанд, маро огоҳӣ додастанд ва хушбахтона ки мо ба ҳамаи нигоҳ накарда ба ӯ ғолиб баромадем. дар ин ҷо аввалан мо пешбо истифода кардем ки ӯ ба вазари ғалтид ва дар ҳолате ки мо ҳамла карда истодаем, ба ҷое ки ӯро огоҳӣ диҳанд, маро огоҳӣ додастанд ва як огоҳӣ дига агар моро медоданд, ман дар ин ҷо шикаст мехӯрдам ва вақте ки ман нигоҳ кардам ки онҳо маро пай дар пай огоҳӣ додастанд ва ҳамлаи охирони худро дар ин ҷо гузоштем ки ҳарифи худро бо ипон ғалтондем. чаро шумо вақте ки усулро истифода кардед, ҳатто ба ипон баҳогузорӣ шуд, аммо як ишораи ангушти шумо ба чӣ хотир буд, ё ки ҳариф ҳам аллакай таслим буд ки дигар ҳолати доштан ҳам ҷараён нагирад, аммо шумо то ба ҳамон нуқтаи охир истодагарӣ кардед? аз сабабе ки мо дар мусобиқаи ба рохати ниҳоие ки мо бо ҳарифи худ аз Корея буд, ба мисле ки дар биринҷӣ мо ба ӯ рақобат кардем, ман ҳарифи худро бурида истода будам ва дар ҳолати истед умаро брасо кард ва ҳисоб кардан. дар дави сеюм ман сараш надодам ба хотире ки ба мисли дави дуюм нашавад ки гӯянд ки ман те гуфтанд ихе, ман то дараҷаи охирон то ки судя маро набардошт, ман сараш надодам. ва аз нигоҳи шумо акнун ба марҳилаи финалӣ роҳ наёфтани шумо як сабабашро чун баён кардед ки камтаҷрибагӣ аст, аммо боз ҳам дар қиёс бо ҷавонони дигар кишварҳо ҳунарнамоии паҳлавонони мо дар кадом сатҳ аст? баъди мусобиқа дар Макао ман хулосагирии худро ки таҷриба аввалан кам аст, баъдан намоянда бояд бисёр бошад. масалан вақте ки намоянда бошад, устод ҳама вақт бояд дар пишти варзишгар бошад. хуб, акнун таҷрибаро сайқал медиҳед ва нақшаҳое ки боз шуморо дар пеш аст. Албатта тайёриҳои мо баъди бозиҳои олимпикӣ дар шаҳри Токио баргузор мегардад. тайёриҳои худро бар бозиҳои олимпикӣ дар кишвари Франсия баргузор мегардад. ҳамаи тайёриҳои худро бар он ҷо гузоштаем ва баъди соли 2022 ҳамаи кӯшишу дар тамоми мусобиқаҳо иштирок карданд дар кор ва рохати бозиҳои олимпиро дар соли 2024 ки дар кишвари Франсия баргузор мегардад, рохат гирифтанд дар кор. андаке бинандагон ҳам мехоҳанд ки маълумот гиранд дар бораи ҳамон тамринҳои аввалини шумо ки таҳти роҳбарии кадом мураббӣ машқ мекардед ва алон дар куҷоед? аввалин мураббии ман ин Рауф Ҳикматов ки то ин ҷониб Рауф Ҳикматов ҳаст ва хело заҳмат кашидагӣ аст ки мо бар ин дараҷа расидаем ва
устод беҳтарин кас аст ки дар бораи варзиш о чунон ки шоири бузургвор мегӯяд ҳеҷ кас аз пеши худ чизе нашуд, ҳеҷ оҳан ханҷари тезе нашуд. ва дар ин ҷо аз ҳама роли асосиро устод бозӣ мекунад. то ҷое мо медонем тамринҳои шумо бо Шамшод Абдуллоев дар Федератсияи Россия хуб буданд, аммо боз андаке таваққуф буд ва баргашти шумо ба Тоҷикистон албатта бесабаб набуд. Ин тавсияи кӣ буд, агар махфӣ набошад? ин тавсияи падарам ки бояд дар Тоҷикистон баромад кунӣ ва худро дар ин ҷо нишон бидиҳӣ. як манзараи зебои раштонзамин ба машқҳои охирини шумо ҳам таъсири худро расонид ва воқеан як фазои ҷолибу диданӣ ҳам буд. чун дар боби футуват ҳарф задем, боз ҳам ин ҷо нақши мураббӣ хеле шоиста аст ва ҳоло мо имкон дорем ки як лаҳза ҳамон тамринҳоро бо ҳам бубинем. дар баробари машғулиятҳои ҳаррӯза мураббии ҷавон Рауф Ҳукуматов насли наврасро дар роҳияи ватандориву меҳанпарварӣ тарбия менамояд. ин аст ки чун ҳамеша пеш аз оғози тамринҳо ҳайят суруди миллиро замзама намуда, сипас ба барномаи мукаммали озмоишии мураббӣ таваҷҷӯҳ менамоянд. дар ибтидо варзишгарон монеаҳои мағзро тай мекунанд ки ин барои мукаммал намудани мушаки пойҳои ҳар як аъзои даста аҳамияти махсус дорад. гӯштингирои тоҷик аз чӣ сабаб фақат ими пош мусистай ҳаракатҳои дӯстои мо соза дӯстомон бахвате не ки помун чи гӯштингирои тоҷик пош систай як ҳолати ноҷо мекунад чи амраш аксулъамал мекунад меғалта. дар гӯштини зиёдо 90% зиёд бояд зиёдтар чи қувва. дар оғоз тавассути ҳар як ҳаракат танҳо як амал иҷро мегашт. сипас бо суръати тез аз ҷониби мураббӣ тақозо мешуд ки дар як кӯшиш се амали дигарро ҳам пайваста анҷом диҳанд. моҳияти иҷрои онҳоро Рауф Ҳукуматов чунин шарҳ дод. дар гӯштини зиёдо 4 дақиқа аст. дар 4 дақиқа ҳамаи ҳолатҳо рух метавад. ҳолатҳои бисёр рух метавад. агар мо ҳамин ҳолатҳоро дар вақти машқ бисёртар кор накунем, дар вақти гӯштин ба ёди мо намезанад. суръат, малака, ҳаракат, қувва, ҳама ино бояд ба якдигар алоқамандӣ. агар дар гӯштини зиёдо ҳама ин якхела боша, гӯштингири хуб меша. агар якхела набоша намеша. якиш мисол суръат дошта боши, қувва надошта боши, намешава заиф. саҳар ва бегаҳ мо дам нагирифта дар хона ва машқҳои худро давом дода ки вақте ки мусобиқаҳоро барқарор мегардонанд, мо бар ҳамон мутофиқи мусобиқаҳои байналмилалӣ ҳамавақт тайёр бошем. боварӣ дорем ки меҳнати шумо дар оянда ҳам самар меоварад, чун соли 2024-ро ҳам матлаби ниҳоии хеш шумурдед. барои ин албатта камари ҳиммат бастан лозим аст ва волидайн ки албатта дар тарбия кардани албатта боз ҳам паҳлавонон фарзандони худ дар ин самт бештар кӯшиш ба харҷ медиҳад. ман бовар дорам ки албатта ёрибеки дар майдони набардҳои мусобиқоти сатҳи бошкӯҳи Тоҷикистон ҳам солиёни тӯлонӣ майдондорӣ карданд. ин равандро ҳоло бо фарзандонаш ки 6 нафарро, агар иштибоҳ накунам, бале 6 нафарро ҳам ҳоло ба ҳамин роҳ, ба ҳамин сулола сафарбар карданд ва ман боварӣ дорам ки дар оянда боз ҳам комёбиҳо, натиҷаи беҳтарро шумо ба даст меоред. дар фарҷом агар ягон сухани дигар дошта бошед, имкон доред. ман вақте хурд будам ва падарам варзишгар буд ва ҳамавақт ман падарамро дар телевизор тамошо мекардам ва мехостам ки ҳамавақт ба мисли падарам гӯштингир шавам. вақте ки падарам мебаромад, ба мисле ки мехостам ки ман дар ҳамон ҳолат дар ҳамон ҷо бошам. вақте хурд будам мехостам ки бо ҳамон ҳарфи падарам дар ҳамон ҷо гӯштин гирам. ва вақте ки калон шудам ба мактаб рафтам, аввалин хоҳиши худ аз падар буд ки падар маро ба зал баред ки ман гӯштингир шавам ва падарам дилаш намешуд ки маро ба гӯштин барад. ва аввалин бор ман худам ба зал рафтам, аз падар нопурсида ва рафтам либосҳои худро мекандам ки падар ба ман кемано харад ва дастур иҷоза диҳад ки ман гӯштинро машқ кунам. ва 3-4 бор либосҳои худро кандам дар вақти машқ ва падар маро баъд бар назди устодам бурд. аз ҳамон рӯз дуо доду писарам марҳамат,
номи ватанро бардорад. ташаккури зиёд, саломат бошед. бисёр дар хотима ҳам як саҳифаи ҷолибро шумо ёдовар шудед ва воқеан ҳам ин ишораи падар, сухани падар ба хотири он буд ки худ эҳсоси майдондониро медонист ва дар ин раванд намехост ки ҳамон мушкилӣ ва осеби зиёд ҳам ба фарзанд расад. аммо як ғурури ҷавонмардӣ, як муҳаббати қавию устувор ки буд, аллакай ин ҳам боз равшантар шуд. яъне ҳар куҷо садоқат ва муҳаббат ба ҳамон самт, ба ҳамон соҳа, ба ҳамон кас бештар бошад, албатта нафаре ки талош мекунад муваффақ мегардад ва ҳамон орзуву ормону умедҳои шоистаро ҳам метавонад ҷомаи амал пӯшад. боварӣ дорем ки албатта меҳмони барномаи мо дар оянда ҳам бо ҳамон тавсияву бо ҳамон амалӣ кардани матлаби ниҳоии волидайн ба мақсади хеш мерасад ва барои парафшонии парчам аз ин ҳам бештару зиёдтар натиҷаҳои шоёнро ноил мегардад. бинандагони азиз, барои таваҷҷӯҳи шумо ҳам сипосгузорем. саломат бошед.